ассалому алайкум тамошобинони иззатманд. боз як рӯзи бо саодати зиндагӣ мо ҳайати эҷодии барномаи милитсия хабар медиҳадро бо шумо рӯбарӯ сохт, то ин ки дар баробари ахбори криминалӣ аз фаъолияти милитсияи суғд маълумот диҳем. ҳодисаҳои ҷиноятӣ ба мисли одамкушӣ, дуздиву қаллобӣ, қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ ва дигар рӯйдодҳо аз фаъолияти хизматии милитсияи суғд дар барномаи имрӯза ҷой дода шудааст. ҷасад дар халта, милитсияи спитамин гиреҳи ҷинояти сарбастаро кушод. Дингаба андохтам, ин тууру нашуд, бо 5 кати тууру кардану рафтам дарёба. навраси муштзур мусафедро то дами марг латукуб намуд. дар ноҳияи бобоҷон ғафуров қаллоб 5 деҳқонро фиреб дод. мобайни 10 рӯз ба пула оварда метиҳам гуфта 20 август ба 5 тонна биринҷ гирифт, миқдори 9 сомони ҳар 1 килограммаш. ҳамун исе абдурамон нест. милитсияи суғд соҳиби бинои нав мешавад. хуҷандро макони дуздӣ интихоб намуду ба даст афтод. шарҳи ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад.